ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Дар имрӯза навор якчанд мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашатон мегардонем. Мошинҳои ҳар гуна ҳастанд аз шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Рашт ва аз дигар ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ гуна мошинҳо дар кор аст. Мо дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. Агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номрои имо WhatsApp мо равон кунед, мо дар видеои оянда ҳатман реклама мекунем. Мошинҳои ҳар гуна ҳастанд бародарон, мошинҳои арзон аз ҳар шаҳру ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо бошад видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои мо бохабар бошед. Якум мошини фурӯши мо ҳастай Карандо, соли барориш 2000, сӯзишвориш дизелияй, объём-моторша 2.5 мега, коробкаш механикай. Мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Радной краска, ягон задагӣ, пусидагӣ, авария хеле чизо нестай. Баронош деташ 100%, деташ 80%, запаска дора, хадавоиш 100%, документош созай. Қарор дорад мошин дар ноҳияи Рашт. дӯстони азиз, нақша 35500 мега. бо кадоме мега мақсад конкретна хариданияй арзон мешавад. ин рақамош дар экран ҳасте, занг занед бо маълумоти иловагӣ ай худи соҳиби мошингирӣ. деюм мошини фурӯши мо ҳастай бародаро Hyundai Tucson, соли бароришаш 2008, сӯзишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объём-моторша 2 мега, коробкаш механикай. бародаро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яъне ки дар як шахсай дар Душанбе гаштагиай. баронош 100%, ҳуҷҷатош 100% ҳастанд. радной краска, салон ҳама тоза, ягон камбудӣ надорад. срочно сум дар кор шудагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 65000 сомон мега. бо кадоме агар харидоре мегам дар назди мошин савдо мешавад, бо мақсад ки арзоншон мекунад. ин рақамош занг зане маълумотҳои иловагиро аз соҳиби мошин бигирӣ. сеюм мошини фурӯши мо ҳастай бародарони азиз Range Rover, соли барориш 2013, сӯзишвориш танҳо бензин медаҳад. объём-моторша 4.4 мега, коробкаш автомат. мошин беҳад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировкаош, документаш, хадавои бароно ҳама 100%. нақша 219000 сомон мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро кадоме ки харидор ҳасте бо савдо мешавад. ин рақамош занг зане. вариантҳои арзишиам буда ки ба ягон Camry D ё ки Toyota Fielder мақсад ки арзишам мешидай. ин мақсад рақамош ҳастай, занг зане вариантҳото пешниҳод кунед ва савдоам мешидай, бо арзонтаршон мекардад. чорум мошини фурӯши мо ҳастай бародаро ГАЗ 69, соли барориш 1960, сӯзишвориш танҳо бензин. объём-моторша 2 гуфтагиай, коробкаш механикай. мошина мега ки бениҳоят дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 45000 сомон мега. бародаро кадоме ками хеле мошини харидани ҳастед, ин рақамош ҳастай, бо занг зане савдо мешавад. мақсад ягон вариантҳои дига мисол арзиши ягон чи гуфтагӣ нестай. кадоме ки мақсад конкретна харидор, ин рақамош занг зане бо маълумотҳои иловагӣ ай худи соҳиби мошингирӣ. бародаро ҳам лайкҳои бепурра гузоред, видеонаворро дар имо WhatsApp-тон имконият боша падилитсия кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳастай бародаро Opel Astra J, соли барориш 1999, сӯзишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. кузоваш универсален. объём-моторша 1.6 гуфтагиай, коробкаш механикай.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, мошина мегӯяд муҳаррики документ дорад, электропакет дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 49500 сомонӣ мегӯяд. бо калими харидор мегӯяд бародаро биё ай пешбина бо як чи дар назди ноҳият мошин арзон мекунем. ин рақамаш бародаро занг занед, мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, агар шуморам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ва сайт мо равон кунед, мо ҳатман реклама мекунем. шашум мошини фурӯшии мо ҳастад. дӯстони азиз, Range Rover соли барвариш 2013, сӯзишвориш дизел, кузов кроссовер, объёммотор шоссеи гуфтагиай, коробкаш автомата. чиҳре ки мебинед бародарони азиз, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балон, салон, родной краска, документ, тонировка, ходовой ҳама 100%. бародаро, мошина 245000 сомон мегӯяд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадоме ки мехарад бародаро, бо савдо ҳам мешавад. танҳо дар назди мошин марҳамат рақамҳо дар рӯи экран ҳастад. занг занед, мошина харидор кунед.